асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ню-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар вохӯрии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико иштирок ва суханронӣ карданд. ҳамоиш бо истиқболи сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ аз ҷониби президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва маросими аксбардории хотиравии иштирокдорон оғоз гардид. кори ҳамоишро бо сухани муқаддимавӣ президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷозеф Байден ифтитоҳ кард. роҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ зимни суханронии худ доир ба масъалаҳои муҳими рӯзномаи ҷаласа ва таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳои судманди давлатҳои ҳамоиш як қатор пешниҳодҳо намуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори итминон намуданд, ки натиҷаҳои мулоқоти имрӯза ба таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳо дар сиғаи Осиёи Марказӣ Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мусоидат хоҳад кард. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки Тоҷикистон кӯшишҳои кишварҳоро барои рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои иқтисод, нақлиёту коммуникатсия, обу энергетика ва дигар масъалаҳои мубрами рушди устувор комилан дастгирӣ мекунад. дар заминаи вазифаи таъхирнопазири пешбурди иқтисоди сабз Тоҷикистон ба рушди энергетикаи сабз аҳамияти аввалиндараҷа медиҳад, таъкид карданд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. зимни суханронии сарвари давлат оид ба истифодаи самараноки захираҳои гидроэнергетикии Тоҷикистон, истеҳсоли нерӯи сабз, ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон дар самти ҳалли масоили глобалӣ аз қабили тағйирёбии иқлим ва таъсири он, обшавии пиряхҳо ва дигар мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ, ки ба рушду пешрафти кишварҳо монеаи ҷиддӣ эҷод мекунанд, андешаронӣ карданд. дар баромади худ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи сарони давлатҳоро ба масъалаи афзоиши таҳдиду хатарҳо, мубориза бо терроризму экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи нашаовар, таъмини амнияти минтақавӣ, вазъи сиёсии Афғонистон ва ҳифзи сарҳади давлатии Тоҷикистон ҷалб намуда, дар ин раванд ҳамкорӣ ва мусоидати шарикони байналмилалиро зарур шумурданд. таъкид гардид, ки Тоҷикистон иқтидори логистикии худ аз ҷумла 6 пул дар марз бо Афғонистонро барои расондани кӯмаки башардӯстона ба аҳолии кишвари ҳамсоя пешкаш намуда, нерӯи барқ ва тавассути бозорҳои наздисарҳадӣ, ки фаъолияташон аз нав ба роҳ монда шуд, масолеҳ сохтмонӣ ва маводи ғизоӣ содирот мекунад. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки субот дар Афғонистон омили муҳими рушди робитаҳои байниминтақавӣ мебошад. аз ин роҳ мо манфиатдор ҳастем, ки сулҳу субот дар ин кишвар ҳар чӣ зудтар барқарор шавад. дар охири суханронӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар аз мавқеи устувору тағйирнопазири Тоҷикистон дар ҳалли масъалаҳои мубрами ҷомеаи ҷаҳонию минтақавӣ ва рушду тавсияи ҳамкориҳо ёдовар шуда, изҳор доштанд, ки мо қабули эъломияи ин ҳамоишро ҷонибдорӣ мекунем. бояд гуфт, ки аз рӯи натиҷаи кори вохӯрии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, эъломияи сарони давлатҳо қабул гардид, ки дар он масъалаҳои мубрами ҷаҳонию минтақавӣ ва самтҳои асосии ҳамкориҳо байни кишварҳои ин ҳамоиш дард шуданд.